Махачев бо мо ҳамсӯҳбат ҳастанд. Шоҳобиддин Ятимов, яке аз журналистон ва ровиҳое, ки пайваста пайгирӣ мекунад рақобатҳои ММА, махсусан UFC, ACA ва чандин ташкилотҳои дигарро. Салом алайкум, Шоҳобиддин Ятимов. Алайкум салом, алайкум салом. Шумо хуб ҳастед? Шукр. Овозатон мисле ки хаста менамояд. Бисёр назорат мекунем ҳами рақобатҳоро, аз ҳамин лиҳозам шояд ки бошад, бехобӣ мекашем. Бале, бояд ёдовар шавем барои мухлисон, ки Шоҳобиддин Ятимов яке аз он нафароне аст, ки контентҳои худро дорад доир ба мавзӯъҳои UFC, ММА дар шабакаҳои маҷозӣ, дар телевизион ва дар умуман дар Ютуб ва дигар шабакаҳое, ки мо шумо тамошо мекунем, пайгирӣ мекунем. Хуб, дар мавриди рақобатҳои Ислом Махачев ва Иэн Гарри ҳарф мезанем, Шоҳобиддин. Хоб. Хуб, чиро интизор ҳастед шумо аз ин рақобат? Бисёр мушкил аст. UFC ҳамасола барои мо як навгонӣ, ҳар як дар ҳар як, бигем, рақобатҳое, ки пешкаш мекунад ба мухлисон, як навгонӣ дорад ва бо ҳамин гуна навгониҳо диққати ҳамагонро ҷалб мекунад. Ва ин навбат боз дар UFC 303 боз ду чеҳра, яъне ки ду чеҳраи, яке навшукуфта, бигем, дар вазни дигар ва як нафари дигар аз қитъаи, бигем. Бале, ҳар дуам бисёр як варзишгари хуб ҳастанд, вале коршиносони соҳа, биёед, инҷо аз сухан сар кунем, ба хотире ки коршиносони соҳа ҳамин гуна мегӯянд, ки Гарри бениҳоят мушкил рақиби мушкил аст барои Ислом Махачев. Вале боз дар охир як бо як ҷумла, яъне нуқта мегузоранд, ки Ислом ҳам нафаре нест, ки барои Гарри осонтар бошад, бале. Хуб, дилатон нагуфта истодааст? Масалан, дили ман мисле ки мегӯяд, Ислом Махачев бой медиҳад. Имсол бубинед, чӣ ҳодисаҳое рух доданд. Бале, ҳаминро мехостам гуфтам, бале. Анкалаев, аз инҳо интизор будем, вале бубинед, ки амрикоиҳо, умуман ғарбиҳо дар муқобили инҳо имсол калиди шикаст додани кавкозиро мисле ки ёфтанд. Ёфтам, бале. Як нафари дигарро шумо фаромӯш кардед. Ман ҳамин гуна хаёл доштам, ки ӯ дар ҳақиқат бебохт карьераи худро ҷамъбаст мекунад, вале ин гуна нашуд. Ҷастин Геҷи ӯро мағлуб кард ва бисёр як сару садоҳои зиёдеро ҳам ба миён овард. Ман дар бораи Илия Тапурия, яъне ки мехостам суҳбат кунам, нобиғаи, бигем, бисёр яке аз устураҳои олами ММА, вале ӯ ҳам шикаст хӯрд. Ҳамагон шикаст хӯрданд. Он нафароне, ки, бале, бебохт буданд, онҳо дар соли 2026 шаҳди нокомӣ чашиданд. Вале ҳардуи ин варзишгар, Ислом Махачев ва Гарри, онҳо аллакай як шаҳди нокомӣ доранд дар корномаи худ ва онҳо медонанд, ки чӣ талхӣ фаро мегирад, вақте ки инсоният, яъне ки, ба нокомӣ дучор мешавад. Ва ҳарду ҳам бисёр эҳтиёткорона рӯбарӯ меоянд ва медонанд, ки дар муқобили якдигар киҳо истодагианд: яке бо греплинги баланд, ҷуйҷитсуи баланд, дигаре бошад бо ҳамон дастони дароз ва ҳамон пойҳои зарбаҳои беист тариқи пой. Хуб, Шоҳобиддин, мисле ки ман дар чанде аз рақобатҳои UFC, албатта ки ба таври шореҳ, фаъолият бурдам ва дар охирин рақобатҳое, ки баргузор шуданд ҳафтаи гузашта миёни нафароне, ки дар радабандӣ ҳастанд, масалан, Матеош Гамрод бо Салкилд рақобат карданд. Медонед, услуби Гамрод пурра греплинг аст, яъне ки агар ба забони UFC ҳарф занем, Гамрод греплер аст, бештари рақобати худро дар ҳолати партер дар замин мегузаронад. Вале Салкилд бошад зарбазан аст, ӯ ягон таҷрибаи рақобат дар, масалан, ҳолати партер надорад ва ҳатто аз мактаби ҷиуҷитсу ҳам нагузаштааст. Ӯ боксчи, яъне ки муштзани моҳири ҳирфаӣ аст. Вале бубинед, ки дар он ҷо Салкилд дар ҳолати партер тавонист, ки устоди греплер Гамротро мағлуб кунад. Мисле ки онҳо роҳи ҳамин шикаст додани нафароне, ки греплер ҳастанд, дар ҳолати партер мубориза мебаранд, мисле ки онҳо ёфтанд шикаст додан. Бале, ман фикр мекунам, 4 сола ё 5 солаи охир дигар ҳамин мактаби ҷуйҷитсу, греплинг ва ҳамин партер аз UFC дур мешавад ва ҳамон набардҳоеро, ки пештар мо дар Емелианенко, Крокопов ва дигар, бигем, устураҳои олами варзиш буданд, ҳамон гуна рақобатҳоро боз дар UFC мо хоҳем дид. Бибинед, Жозе Алдо, яке аз нафарони хеле муваффақ дар тӯли 10 сол, ӯ, бигем, ки короли ҳамин дивизион буд, бале. Вале Конор Макгрегор омад, дар 4 соли фаъолияти кориаш ӯ ин устураро аз сари роҳаш дар тӯли 13 сония аз сари роҳаш дур кард ва тавонист, ки ному нуфузи UFC-ро ба худ ҷалб карда бошад. Бале, хуб, дар рақобати Ислом Махачев ва Иен Гарри мо ҳаминро интизор ҳастем: нафаре, ки пурра гӯштингир аст, ба қавле, ва нафаре, ки пурра рақобатҳо ё худ тамринҳои худро аз хурдӣ то ҳоло дар ҳолати росто, яъне ки дар ММА, дар бокс ва каме мактаби ҷуҷитсуро ҳам гузаштааст, дар ин ҷо гузарондааст. Ин услубҳо дар дохили октагон ба чӣ бархурде моро водор мекунанд, яъне ки дучор мекунанд? Кадомаш ғалаба карда метавонад? Шумо ба кӣ бештар такя мекунед? Медонед, барои Ислом бештар, бигем, зиёдтар мушкилтар аст, ба хотире ки ӯ бояд як рекорди нави дигарро бояд гузорад: 16 пирӯзии пайдарпае, ки Андерсон Силва дар рақобатҳои ММА дорад. Агар онро шикаст диҳад, ӯ 17 маротиба, яъне ки 17 маротиба, яъне ки имкон даст медиҳад ба Ислом Махачев, ки пайдарпай пирӯз шавад дар рақобатҳои профессионалӣ, вале Ин рӯйхати шумо Ислом Махачев ба мавқеи аввал мебарад? Бале, рекорди қаблиро мешиканад. Айни ҳол Ислом Махачев ҳам 16 рақобат, яъне ки бидуни бохт, пайдарпай ӯ тавонистааст, ки пирӯзиро дар UFC ба даст оварда бошад, силсила пирӯзиҳо, шикаст нахӯрда, ғалабаҳо, албатта, шикаст нахӯрда, бебохт. Вале инро ҳимоя кардан бисёр мушкил аст, ба хотире ки ҳама ҷиҳат, аз лиҳози вазнам гирем агар, хоб, Гарри хеле як, бигем, китфу дастону бозу, қадди баланд ҳам дорад. Як рақиби бисёр мушкил аст, рақиби барои алалхусус мутахассисонам. Бибинед, ки ҳамин коршиносон аввал Гарриро бениҳоят як баҳои баланд медиҳанд, вале боз дар охир номи Исломро мегиранд, Ислом медиҳанд, вале он ҷо ҳам 50 дар 50 аст. Хуб, аз забони Ислом Махачев то ҳол ё умуман аз тими Ҳабиб Нурмагомедов ягон маротиба мо нашунидем расман, ки Ислом Махачев баъди ин рақобат карьераи варзишии худро хотима медиҳад. Вале дар шабакаҳои иҷтимоӣ, дар расонаҳои иттилоотӣ, дар умуман матбуоти зард, албатта, дар нисбати ҷамъбаст шудани маснади варзишӣ аз ҷониби Ислом Махачев хеле зиёд садо медиҳад. Шумо ба ин бовар доред? Акнун UFC, онҳо ном доранд, онҳо номе доранд, ки тариқи ин ном метавонанд, ки бисёр маблағҳои ҳангуфтро ба даст оварда бошанд. Бисёр иштибоҳҳо метавонад, ки инсонро аз ба даст овардани маблағҳо, яъне ки, маҳдуд карда бошад. Ҳамин гуна такрорам шавад, мо дар суҳбатҳои қаблӣ гуфта будем, ки президенти ин федератсия ҳамин гуна як иштибоҳ кард: овардани Конор Макгрегор бо Ҳабиб Нурмагомедов дар фосилаи кӯтоҳ, ва ӯ он маблағҳоеро, ки ба даст меовард, онро аз даст дода буд. Ва акнун ин ҷо фикр мекунам, ба ин сухан хуб мешавад, ки роҳбари ҳамин ташкилот ва ё ки худи Ислом Махачев агар нуқтаи дақиқ гузошта бошад, он вақт мо бовар хоҳем кард. Вале ин сару садоҳо ҳамеша ҳастанд ва бе ин намешавад. Як чизи дигарро мехостам гуфтан, Фирдавсҷон. Ҳаминҷа агар хуб аҳамият дода бошед, рӯзҳои охир аз лиҳози тамринӣ, тамрин кардан бештар, мисол, дар сомонаи иҷтимоӣ, Гарри дар ҳақиқат бисёр вақти худро дар толорҳои варзишӣ ва ҳамон дар, бигем, аҳли пайвандон мегузаронад. Вале Исломро агар хуб назар афканем, чандон ба тамрин машғул нест. Бале, ӯ ба, бигем, шикори моҳӣ меравад ва бо дӯстон бисёр вақти худро гузарондааст. Ва ҳамин гуна, бигем, такрори таърих дар Сарукян ҳам шуда буд, ки ӯ мағлуб шуда. Мероб Двалишвили ҳам ҳамчунин бо ҳамин гуна сайру саёҳат даст зада буд ва шаҳди. Бале, ҳамин фикр мекунам, касе бештар дар толор арақи ҷабин мерезонад, ӯ метавонад, ки ғолибият ба даст оварда бошад. Вале аз лиҳози тактикӣ, аз лиҳози ҷангӣ, аз лиҳози характери варзишӣ доштан, Ислом дар ҳақиқат аз ҳамин варзишгарони Қавқоз бениҳоят варзишгари ҳамин IQ, дорои IQ баланд, IQ баландро дорад. Бале, бениҳоят, бигем, варзишгари ҳирфаӣ аст. Хуб, дӯстони азиз, бо мо Шаҳобиддин Ятимов буданд дар мавриди рақобатҳои UFC, ки дар пеш истодааст. Рӯзи якшанбе соати 6-и субҳ ба вақти Тоҷикистон, албатта, ки панҷ рақобати асосии карди асосии main event и Ислом Махачев ва Иен Гери баргузор мешавад. Хуб, аз мавзӯи UFC мебароям, боз ҳам такрор мекунам. Дӯстони азиз, суҳбати мо буд бо яке аз шореҳони ММА, Фирдавси Хурсанд, ӯ ки дар телевизиони Варзиш фаъолият мебарад. Мо ҳам як фикру ақидаҳои худро гуфтем. Намедонам, дар куҷо иштибоҳ кардем. Ҳар нафаре ки дилбохтаи варзиш аст, ҳар нафаре ки UFC, ММА ва он набардҳоеро, ки баргузор мегарданд, доираи онҳо маълумот дорад ва ё ки як фикру ақида дорад, ҳар ҷое ки мо иштибоҳ кардем, сахтгирӣ накунед ва дар коммент нависед, ки шумо чӣ назар доред ва кӣ метавонад дар ин набардҳо ғолиб омада бошад.